машонам айҷа ҷадидонай ай реп дабораи тай охирон бор баргард мегум дониста ки барнамегардӣ фақат барои галочка ки ман охирон борам гуфтам не ки барнагаштӣ баргард шаб вақте ки ту да барию хови ман сигарет месӯзам ягувар мекунам холи рӯз вақте ки ту қатию даст ба дасти бо ва кадоматлад мара мепарсӣ ки чӣ ба мастӣ дар ҳақиқат донистан мехоҳӣ сабаби мастима охи битони мираненко будай сахти барқатима шишта натонист ҳароме рӯбарумай ҳаму ҳароме ки фикрош фақат дастумай саршахам кадай таъсир кади изо кашида как бута калтатар када юбкара баландтар када каблука ҷидо шави ту да хуб шид ози ҳаёта тенҷай дига бастарекс нести ози ҷот салони ренҷай фоткача дига хепеҷай дуруни ӯ салон даат на классик фоткай ҳардат парадай бо класс боронай хишручат гуфта наметунам барои ки дигаи хишруча синфи панҷида бади ози фариштаи ту чӯ фариштаи бароям имонестем пара масағраи камбағалам аутра мебара ресторанное ки ту ба ҳамуҷа дори зеб ту да камай столовии мактаб ту да камай реп ту мегзари баренҷи салоныш мулоимай ама битони қоқӣ мираненко даим ҳойлам салом нате насӯзон хидр месӯзи бисёртар барои дида битона ишқи аввалата мебинӣ чанд пачка смс сӯза чанд ягувар холӣ меша чанд шабам ба азоб рӯзу чанд рӯз ба дар чаб меша аю барги зарди заҳрнок дурун мера чанд нафас баъди ҳар як бори тура дидам дар бари дига кас чанд қа ту барқас мегарди чанд қа бо ма маст мегардам чанд қа медавони баса чанд қа май пасат гардам чанд қа мехоҳӣ сӯзондан чанд қа ихости ма сӯхтам чанд бор мехоҳӣ дарондан дилера чанд бор ма духтам дар ҳар қадам танай мастим гирифт аксари роҳма этанам накунен хидма медонам гуноҳ ма алкогол да баъди хидмам задона меша маҷбурам ҳушёр будан маънои мурдан май охи дурам зурам намераса о ғам меҷиқа дил медара вақте мебини ура ай дасташ қапида мебаран очихе гап таъсир кунаву партои нӯшидан та вақти ранги як сояи сафеди ки намебинам та э тақдир баги ёрой додата те аму ёр ма баги ҳамаи гулзорта те гули зеби баҳорма ман бо фарёдан мекунам не ки хирон боша баргард денам шида боша барнагарди ихтиёрат не ки дон мегирад оҳам дар пардаи сафеди ҳаётам шиди доғи сиёҳам ай пишти ту сархамам пеши марда номард фақат ай пишти як гапе ки гуфтам баргард чанд пачка смс сӯза чанд ягувар холӣ меша чанд шабам ба азоб рӯзу чанд рӯз ба дар чаб меша аю барги зарди заҳрнок дурун мера чанд нафас баъди ҳар як бори тура дидам дар бари дига кас чанд қа ту барқас мегарди чанд қа бо ма маст мегардам чанд қа медавони баса чанд қа май пасат гардам чанд қа мехоҳӣ сӯзондан чанд қа ихости ма сӯхтам чанд бор мехоҳӣ дарондан дилера чанд бор ма духтам